дар тӯли 6 моҳи нимаи аввали соли ҷорӣ кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд нисбати ба истилоҳ таълимоти ғайриқонунии динӣ 36 парвандаи маъмурӣ боз карданд. додситон ният дорад муборизаро то пурра решакан кардани ин ҷараён идома диҳад. дар ин бора 21 июл дар як нишасти матбуотӣ додситони вилояти Суғд Фурқат Хоҷазода хабар дод. ба гуфтаи додситон танҳо дар 6 моҳи охир 220 парвандаи хусусияти экстремистӣ террористӣ қайд шудааст ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 13 парванда камтар аст. бо вуҷуди ин омор ташвишовар боқӣ мемонад, таъкид кард ӯ. ба гуфтаи Хоҷазода мақомоти Тоҷикистон аз таълими исломӣ ба қавли ӯ доираҳои ғайриқонунии динӣ барои наврасон махсусан нигарон аст. тавре Хоҷазода қайд кард дар ҳама ҳолатҳои ошкоршудаи омӯзгорӣ ҳам омӯзгорон ва ҳам волидон ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. ва инчунин таъкид кард ки мақомоти Тоҷикистон ба ин масъала аҳамияти хоса медиҳад. барои шарҳи мавзӯъ таҳририяти хабарҳо ба Домулло Шокирхон аз шаҳри Душанбе муроҷиат кард. мақомоти кишвар бо манъ кардани таҳсилоти ислом барои аҳолӣ, алалхусус барои ҷавонон, сиёсати мустамликавии Русияро идома медиҳад. оё корҳое ки мақомоти Тоҷикистон анҷом медиҳад ҳамон корҳое набуд ки ҳукумати шӯравӣ дар сарзамини мо анҷом медод? гузашта аз ин агар онҳо масҷидҳо ва мадрасаҳоро бубанданд ва касонеро ки исломро пинҳон таълим медиҳанд таъқиб кунанд, пас имрӯз шумо шоҳиди он мегардед ки дар Тоҷикистон барои ҳар як лоиҳаи фарҳангӣ ва маърифатии хориҷӣ, хоҳ Русия бошад ва хоҳ Ғарб, шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. магар ин хиёнат ба мардум нест? пас моро кӣ идора карда истодааст? мо аллакай самараи ин сиёсатро бо чашми худ мебинем. насли ҷавонро мушоҳида кардан мумкин аст ки бо арзишҳои ғайриисломӣ зиндагӣ мекунанд, ки ин боиси таназзули ҷомеа мегардад. ҳамаи мо инро бо чашми худ дида истодаем. Дней моих суровых, голубка дряхлая моя. Русская по национальности? Ксюш, ты русская? Ксения, ты русская? Не знаю, у меня мама таджичка, а папа русский.